салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Муҳаммад ТВ ба ҳарфи калон стунёр мошенник мардум занг задесанд ки Исоқов Аюб ҳамун Муҳаммад ТВ стунёра бугӯ ки ватсапи мора ҷавоб бида. Ҳар минут секунд видео кадеси ку ишом дадеси чӣ хел мардум дар ватсап навиштесанд. Кӯя ишом де ку мардум чӣ менависанд. Ҳар минути секунд мардум ақурат кесай. Стунёр Муҳаммад ТВ. Тумара хушрак мешноси ман ки ҳастам. Хужӣ мешава бо Муҳаммад ТВ. Ба сабр бош, лаънатӣ. Ман гуфтагием тара. Ман қади ты дар тирма гап мезанам. Муҳаммад ТВ, мошенник. Направо налево та истифода мебарам. Мефаҳмиҷа чӣ гап аст, Муҳаммад ТВ. Ба сабр бош. Намеқаид мекунам паданалат ӯ хонае ки через акат харидеси Душанбеда. Ҳамон одамое ки Муҳаммад ТВ-ро кофтесен гирифтаги омагиай ай Қазоқистон ози Москва дай. Айдими нашен, ира ман худам истифодааш мебарам. Айдими акашен. Уже дим хонаро харидеса Душанбеда. Ира моне, ира ман қайш мекунам ки бахшиш зиёд ҷои гап аст. Турстикша ба дар мекунам ира. И мошенника. Мардума ҳамаша банкрот кардан, мардуми оддиро. Ки падар модараш гишнав ташна. Мардум ҳама қарздор аст. Муҳаммад ТВ. Боварам ка. То наски пота ба дар мекунам. Ту мара мешнаси. Ном насаи ман Исоқов Аюб. Беха ТВ. Ай номи хисрат гап назан. Даже хисрат ёрдам када наметавонам. Беха ТВ. Наркоман. Кам шарика пуфкам. Псих. Беха ТВ. Ба сабр бош. Хужӣ мешава. Беха ТВ. Ман нағз мебинам. Қатъи ҳамин хел бандито барот сабарам. Беха ТВ. Ман безор шидаги будам ки ҳамун фақат як наски дирдаги Европаро ба ном мухолифа истифода барам. Хай бачаи ёш ҳастам. Беха ТВ. Мехоҳам ки ягон наски нав истифода барам. Наски нав шумо ҳастед. Як пар. Ту Муҳаммад ТВ стунёр дим наски ба ном муҷоҳидо. Умеди офисал. Ҳафтаи дига насиб боша номи туро мегирем. Памперс пош. Хорошо? рӯзи душанбе ариза пешниҳод мекунам. Имина барои ту ҳозир фақат номи туро мегирем, бо 3 нафари дига ҳастанд. ҳам круги шумола. Кор кардесем. Умед офисал. ҳозир сара вақтай. баъд нагӯ ки Исоқов Аюб ақаллан як бор мегуфтим. Як ҳафта вақт дорӣ. бо коротки видеот мекунам. Умед офисал. рӯзи душанбе сешанбе бо як аризаи дига пешниҳод мекунам. 4 нафарда. Хорошо? Муҳаммад ТВ. Беха ТВ. Мошеннико. 276 нафар шид уже. Занг задесанд ки Исоқов Аюб именно барои Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ патенти ман сохт. мардам, ба гуфтаи як бародаре ки Исоқов Аюб одаме ки бовар мекунанд ида козёла вот тупоя. Як фикр кунед, мега ки 3000 парто соҳиби телефон мешавад. Фикр кун, телефон 9-10 ай. Дӯсти азиз, ҳамватан, фарзанди модарат мегӯм. Не тупи, брат. ман ин гапҳоро гап мезанам, мара механдам. ту мехоҳӣ ки тупой буданда бисанҷӣ? тогда марҳамат. худо наметарсен шумо? ҳамватанони азиз, басай миллата пар задан. илтимосом мекунам. зинда бошед.